Ассалому алейкум ба ҳама мардуми тоҷик, ба ҳама мардуми муҳоҷир, ҳар як нафаре ки ҳамаи видеои моро тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед, комментариҳои беҳтарин менависед ва бовар карда билет мехарен. Ай ҳаматон миннатдорум. Дар аэропорти Дамадед-ва қарор дорем. Иди ҳаматон муборак боше ҳама вақт. Рости ҳамин рӯз дар ватсапе ки бародарам телефонора ҷавоб метиҳа, як видео рӯй кард як бародар ки бисёр хирсан шидем. Гуфтем гапо хеле гуфтем гапо ажидат надоштем да. Видео рӯй кард, озир видеоша мемонам. Як бор ҳамин видео имина барои ҳамо акае ки мақсад дар ҳамин хали вақтҳо дар ёд додастем ака бошен. Миннатдорум акаҷон, худованд дар паноҳш нигаҳдорат боша. Бисёри бад хирсан шидам ва баъдан видеоро мемонам, як камтарак маълумот метиҳам. салому алейкум акай Абдулло. Худованд шуморо дар ин рӯзи ид Парвардигор дар ин хонаи Аллоҳ дуо мекунем ки барори кор кушоиш кор тия, Парвардигор умри дароз тани саҳат тия, рӯзаи намозтона Парвардигор қабул гардонад. Барое ки бисёр мардуми муҳоҷира ёрдам мекунӣ, Худованд ҳамеша сарбаланд бошӣ додар. иншааллоҳ ки ҳамеша мо дар ҳаққи ту дуогӯ ҳастем. иншааллоҳ худоя худованд ба ин даргоҳи муқаддаси Маккаи Мукаррама туро Парвардигор насиб гардона, биёи ҳоҷӣ шавӣ. Омин ё раббул оламин. ва чӣ хеле ки диден, фикр мекунам ки беҳтарин буд. Рости худам ҳамин видеоро дидам, ягон видеом дар бораи ҳамин билети ҳаҷ маълумот додагӣ нестем. Пастаратса мекунем ки дани буковем, биёвем ва шумо да хабардор кунем. ва барои нафарҳое ки мисол ҳоҷӣ шиданиян, билети ҳаҷ гирифтаниян, дар ватсап нависем. Мисол ҳамин билети ҳаҷа худам рости ягон бор нагирифтаман, лекин ҳастан авиакасо бародарое ки рӯӣ кардагиян, рафтагӣ, омадагиян. иншааллоҳ ҳаракат мекунем ки дар видеои оянда барои нарх навош, барои пурра маълумот диҳем. Барои граница перескат кардан, барои билети аз куҷои ба куҷое боша, занг мезане, мепурсе, ҳаракат мекунем ки ҷавоб гардонем боше ҳама вақт. Рости тайёриам накарда будам ки ягон маълумоти пурра тема иди сусу боше ҳаматон.